шумораи ибодаткунандагон дар маъбади масеҳиён дар шаҳри Душанбе, ки аз мавлуди Исои Масеҳ ҷашн мегирифтанд, чандон зиёд набуд. Аксарият занон ва солмандон буданд. Пандемияи коронавирус ба ҳузури пайравони мазҳаби православии масеҳӣ дар ҷашни мавлуди Исои Масеҳ бетаъсир намонд. Также Рождество Христово и во время пандемии означает то, что جشن مولود عیسی مسیح در زمان پاندمی هم همان معنی تولد عیسی مسیح را دارد که همیشه نیز همین معنی را داشت. از این رو آدمان می آیند، هرچند شمارهشان از سالهای قبل خیلی کم است، آن هم با همه چاره‌های امنیتی بهداشتی. عجیبش این است که یگان معبد منبع سیرایت شوی نشده است. И что интересно, ни один храм не стал очагом каким-то заражения. ибодатгарон ки ҷудо ва дур аз ҳам вориди калисо мешуданд, бештар аз сулҳу субот, дасти хайр ба дармондагон ва сиҳатии ҷомеа суҳбат мекарданд. Год был такой тяжелый. Желаю здоровья, счастья. Прежде всего, чтобы люди были добрее по отношению друг к другу. соли ки гузашт хеле душвор буд. аз ин рӯ ба ҳама сиҳатӣ хушбахтӣ мехоҳам. қабл аз ҳама одамон нисбат ба якдигар хайрхоҳ бошанд, некӣ кунанд. муҳим нест ки ту кадом миллат ҳастӣ, чанд солаӣ, ба чӣ кор машғулӣ. ту метавонӣ камбағал бошӣ, аммо қалбат сарватманд. ту метавонӣ ҳамеша дасти кӯмак ба камбағалон, беморон дароз кунӣ. ҳатто ҷавонон ҳам дар ҳолатҳои мушкил меафтанд. ман ба одамон некӣ мехоҳам. вақтҳои охир одамонеро пайдо кардан душвор аст ки сидқан некӣ кардан мехоҳанд. ман мехоҳам ки ҳама одамон дар ин кишвари зебои мо некӣ кунанд. Желать людям добра. В последнее время так трудно встретить людей, которые вот от души творят добро. Поэтому хочу, чтобы все мы творили добро в нашей замечательной стране. масъулони калисо мегӯянд, солҳои ахир шумораи ибодаткунандагони он коҳиш ёфтааст. шумори хеле ками ҷавонон ин ҷо барои ибодат меоянд. гоҳе солмандон фарзанду набирагони худро ҳамроҳ ба маросимҳо меоварданд. У Господа мы сегодня ничего не просили, мы его благодарим. мо имрӯз аз худо чизе нахостем. мо аз ӯ шукргузорӣ кардем барои ҳама чизе ки медиҳад ва додааст. ба сулҳро дар рӯи замин ҳадя кардааст, ба ману наздиконам сиҳатӣ ато кардааст. инро ман ба ҳама орзу мекунам. Чего я и всем желаю. масъулони калисои насронии шаҳри Душанбе гуфтанд, ҳарчанд мақомот расман фаъолияти ин ибодатгоҳро манъ накардаанд, аммо машварат доданд, ки аз баргузории маросимҳои дастаҷамъона худдорӣ кунанд. ба қавли онҳо дар рӯзҳои маъмулӣ дари калисо барои ибодат баста аст. дар калисои масеҳиёни шаҳри Хуҷанд ҳам тақрибан 15 пайрави насроният бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ мавлуди Исои Масеҳро таҷлил карданд. ما امروز تحفه ها تقدیم کردیم، عبارت از غذاهای مختلف. طبق عنعنه رمز مکان تولد عیسی مسیح را گذاشتیم. аммо дари калисои масеҳиён дар шаҳри Бохтар дар ин рӯз боз нашуд. баста будани онро ба надоштани роҳиб рабт медиҳанд.